Бисёр пурсидем, ки Опелои Зефира выпускои навша бигирем. Хоб, ина, бачо, 2008, вагон, объёми моторш як гашт, бензин. Кадоми да маъқул мешавад, ҳатман ай номи канали Автолайф салом расон. Бо барои барои нафарое ки мошин харанд, арзон мекунанд. Салон шанг мегирем, салон. Э, бача, уста, бача, бе. Хоб, даруш чордар электро, ана, 308 000 пробег, коробка механик, хоб, кондиционер кор мекунад. Айна бо як салон шама бинем. Чандтаи ҳафт ҷой нишаст дорам? Хоб, чанд сум мешавад якам? 68 000, ака. Ай номи канали мо салом расона, бо арзон мекунем, ха? Чоне, ака. Номро телефон тагу монем. 933. 933. 333. 333. 555. 555. Занг мезанем, бародаро. Ҳозир Ютуб дуромадӣ? Ба инам чӣ бинависом? Хе, ба англисӣ бинавис, мебураш англисиш, ки инам менависӣ, ки ауто ина Автолайфа мебурояд. Ма подписаться кардам. Ту пул бе подписаться каги набошӣ, бо биҷи ханам подписаться ра, мана колокольчика биҷи. Ҳозир бироя. Ҳам видео мепартом, сразу худам меяд, тамошош мекунӣ. Худо. Майли, гап нест. Мерседесу сечка, бачо, кузовҳои караванаш. Хоб, солош 2000-ум. Аюз ҷамаҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Ҳамиран хоҳишмандо бисёр дар комментариё менависонанд. Уҷа тонировкаш чанд қаяка? Як сол. Мошин як даст гаштагиай, объёми мотор 2,3, гази бензин, гази евро 4 задагиай. Ай, бо инахту масъалаи кузов заагӣ чӣ надора, ка? Чанд қар аз худ дура бадай мотор? Даҳтада мегардем. Бо салон шаг мегирам, бачаҳо, ки як салон шам бинед. Асоида маъқул мешавад, занг бизанед. Хай, бо пробегш 234 000, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад, ха? Хоб, чанд сум мешавад баъди? Чанд сум гуфтестем? Номро телефон тагимонем. 48 020 44. Номеро шама мемонам, бародаро, занг бизанед. Хай, касое да ки маъқул мешавад, хай, бо барои шумо пурратар маълумот метавад, бо арзон ани мешавад. Шевролет Круз, бачо, солош 2009, мошини истеҳсоли Корея. Объёми моторш як гаштам, бензини холия. Чӣ хеле бад кори мотори, чанд хар аз худ дорам? Иҷода гаштагия, ҳуҷҷатҳош ҳафти як сол. Хоб, салон шаг мегирем, бачаҳо, салон шам як тамошо кунем. Хоб, чор дарш электропакет, 101 000 пробег дорад, коробкаш автомат, кондиционершам кор мекунад. Агар хафоам мегирем, агар хафоам бинем. Бачаҳое ки бисёр Круз пурсидагӣ бидем, не, ками ҳолаташ хуба нисбат ба дигарҳоеш ки мо гирифтагӣ будем, не, ки состояниш созтара. Чанд сум мешавад баъдиам нархше? Бо арзон мешавам. Номро ҳамонем, кор мекунам. 933 09 04 14 занг мезанед. Хай, бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай, бо ина э масъалаи задагӣ, пӯшидагӣ чӣ қадар? Задагӣ, пӯшидагӣ. Не, не, вагон. Вагона чай овардӣ? Не, якним моҳай кардаги вагон на гирифтаги, акам вафот шида. Вагон. Занг мезанем, бачаҳо, хай, бо чақчақ кунем. Хундай Соната, бачаҳо, солош 2010. Хоб ҷамъ ҷо шахшу манавор мегирем. Тонировкаш ҳам қадар а? Хоб уҷа тонировкаш то моҳи марти 2021 объёми мотор 2 бо бензини холи газагӣ нест. Бачаҳое ки бисёр пурсидагӣ будем, марамат касое да маъқул мешавад, занг бизанем, бо барои шумо пурратар маълумот мета, бо арзонам мешавад. Об 4 дар электро, мултирул, автопилот, об коробка автомат, ай кондиционераш хои дави кор мекунад. Баъд чӣ хеле масъалаи кузовш задагӣ? Задагӣ нест, 100%. Хоб нақша чанд сум гуфти ака? Нақша. Бо савдо мешава ха, бо он сум шама номер телефон таву монем. 987 987 10 10 88 73. Занг мезанем бачаҳо, касое да маъқул мешава, бо барои шумо пурратар маълумот метава, бо арзонани мешава. Бачаҳое ки некси пурсидагӣ будем, хоб ина якта солуш 95 май истеҳсоли Корея. Хоб газу бензин ҷамъ ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Балонош ҳам қадар бад ҳам нест. Хоб боз як салон шава бинем бачаҳо, касое да маъқул мешава, хай занг бизанен, арзон мекунад. Бо дарош электропакет дай 190 000 пробег, коробка механик, магнитофонаш мехонад. Баъд ҳуҷҷат дора ака? Чанд хай ҳуҷҷатош? Чӣ хеле баъд ҳам масъалаи заргӣ пурсидагиш. Чанд сум мешава омадиям? Чанд сум ам ҷои сумгириш? Номро телефон таву монед? 902 06 99 06 99 06. Занг мезанем бачаҳо, хай бо муомила дорад. Хуб бояд хай чахчах кунем. Ҳамон сумша мегзарад. Хунда Элантра бачаҳо солуш 2008, объёми моторш як гаштай, бо бензини холия. Хоб ҷамъ ҷо шахшу манавор мегирем, тамошо кунем, касое да маъқул шава, занг бизанем, хай бо арзон мекунад. Дарош электропакетай 207 000 пробег, мултирул, коробка автоматай, кондиционерш кор мекунад. Ой нахтон як бинем пробегша. Канал Автолайф. Tamam, tu boshi. Хуб нагай қафо ҳам мегирем, нагай қафо тамошо кунем. И баъд растҳамош кашидагия, шеф? Растҳамошка куҷа? Ҳуҷҷатош ҳастанд. Чанд сум байна? Автолайф, чанд та подписчик дорӣ? 117 000. Нарх чанд? Нархш 55 сом. Номро телефон таву монед? 917 917 37 37 17. Кор мекунад, ҳа? Занг мезанем бачаҳо, хай бо ягон сумшам мегзарад. Хай бо инахтон дехе масъалаи задагӣ надорам, ҳа? Ҳеҷ қабор задагӣ надорам.